Салом алайкум бародари азиз, магазини Арзонмарки шаҳри Москва ба муносибати рӯзи занон рӯзи 7 март ва 8 март аксия сар додагем. Ҳамин 2 рӯз давом мекунад аксиямо. Бо диққат бошед, фақат 2 рӯз, рӯзи 7 март ва рӯзи 8 март. Дигар рӯзҳо бо нархи пештара фурӯхта мешаванд. И ба муносибати хеле гуфтем ба муносибати рӯзи занон аст. Ана гуфта мегзарем чи аксия рафтага, чи телефон. Redmi 10 пачка хеле десе нав запакований 128 гигабайт оперативкаш 4 ҳамагӣ нархаш 11900 рубл. 11900 рубл заштни стекло ва чихолша падарка мекунем рӯзи 7 ва 8. Ана Redmi Note 11 хоб нархаш 11900 рубл. Note 11 бародаро 4 ба 64 гигабайт хеле десте нав пачка 1 сол гарантия дора. Ҳамаи телефономо оригиналай. Телефономода ҷавоб мегем барои оригиналишам, барои навишам, барои ҳамаш бародаро. Хоб рафтем дигари модел. Мо сеюм модел телефони Vivo E22 64 гигабайт. Дизайнш десте чихе дизайни вообще мощный бадает. цветои хушрӯ дора. 5000 мАч батареяш, камераш 50 мегапиксел. Нав пачка оригинал. Нархаш ҳамагӣ 8990 рубл фақат рӯзи 7 ва 8. 8990 рубл. Успет кунед, харидорӣ кунед. Хали нарх нест да ягон ҷо бародаро. Гарантияш қати нархи хали нест. Vivo E22 оригинал пачка бародаро. Пачка хеле десте нав. Хоб телефономо ҳамаш навай бародаро. бие бо дили пир харидорӣ кунед. Гарантияша менависем метием. Дига намуди чизо ҳам дорем да магазин. Мо дига намуди телефоно ҳам дорем. Oppo, Vivo, Realme, Tecno, Infinix. Ина телефонои модели нав омадагаам бисёр бахуватан. Нархошоно арзон кардем. Tecno Camon 19 ва Tecno Camon 19 Pro 8 ба 128 14990, 8 ба 128 12990. бисёр намуди телефоно ҳаста бо нархҳои дастрас, бо нархҳои беҳтарин ҳамавақт бародаро. хоб ҳамавақт скидка барои ҳамин мисол метавонед спокойно ин любое время харидорӣ кунед бо нархи дастрас. мо дахали неста ки мисол рӯзи праздник фақат аксия кунем ё дигар рӯзо аксия кунем. Ҳамавақт мода нархҳо арзона иншоаллоҳ. Любой татон биена мақсад сравнит кунед иншоаллоҳ ҳамавақт уверенам ки нархҳо мозурам. Ана дига намуди чизо ҳам дорем. Наушникҳо, фено барои занон метавонед бигиред, плойка, али мошинкаҳои занона, бисёр намуди чизо ҳаста, духиҳои занона ҳаста барои падарка мисол метавонед биёи харидорӣ кунед. Наушникҳо мисол любой чиз метавонед главни падарка кунед, хурсанд меша модаро, апо, хоҳаро. Ана ки чи саволи дошта боша ҳамин номеро даем. Авиакасса ҳам дорем. билетҳо бо нархҳои беҳтарин, бо нархҳои дастрас иншоаллоҳ ҳаракат мекунем. ҳамаи чизмона бо нархҳои беҳтарин фурӯшем. боқӣ саломат бошед. худо нигаҳбонтон бошад. барори кор.